Маҳбуба Султонова пас аз 17 соли оиладорӣ соҳиби духтар шудааст. 3 рӯз мешавад фарзандаш Орзугул Рӯзибойзодаро дар беморхонаи рақами 2 ҷамоати Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бистарӣ намудааст. Фарзандаш гирифтори бемории мавсимии дарунравӣ гардидааст. Орзугул Рӯзибойзода 10 моҳа буда ба гуфти ҳамшираҳои Шавқат вазъияти кӯдак хеле хуб арзёбӣ мешавад. Рӯзи душанбеанда омадам патта кадаги. Худоба шукр мана ҳозир 3 рӯз шуд, патта нест, таптабаш нест. Худоба ҳазор бор шукр. Якуми бачам. Аввал ҳолаташ вазмин иди хонаманда. мудири шӯъбаи амрози кӯдаконаи беморхонаи рақами 2 ҷамоати Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Неъматулло Нуруллоев зимни суҳбат гуфт ки бемории дарунравӣ бемории мавсимӣ буда дар моҳҳои май то октябр бисёртар вомехӯрад. Сабаби афзоиши бемории дарунравӣ дар фаслҳои тирамоҳу тобисон ин пухта расидани меваҳои баҳорӣ ба ҳисоб меравад. Омили асосии гирифторшавии кӯдакони аз 2 сола боло ин ношуста хӯрдани меваҷот ба ҳисоб меравад. новобаста кӯдакои то 1 солаам низ гирифтори беморӣ шуданашон мумкин, чунки агар модар дар вақти тобистон корҳои саҳроӣ кити банд кӯдак гирия мекунад, мебиёд саросема вай дастҳоашро нашушта ё мисол ҳамон вақте ки синамаҳконӣ ҳамон нашушта мемаҳконад, вақте ки вай гирия мекунад якбора ношуста истифода карданаш мумкин. ё ин ки асосан бо кӯдакое ки то 2 сола вай мегиранд илмизак яъне соскае ки мегиранд баъзе вақт меафтад ва саросема ношуста метиҳанд, ё ин ки баъзе модаро дар як ҷошон овезон мекунанд ва дигар ҷоҳо расида якбора даҳни кӯдакро мемонанд, ё мисол вайҳо авора мешаванд, кӯдакоя мисол акошон ҳамҷа бачачаҳо мисол ношута ҳамон даҳони ҳамон метиҳанд. бештар ба бемории мавсимии дарунравӣ ё диарея кӯдакону наврасони синнашон то 18 сола гирифтор мешаванд. табиби беморхонаи рақами 2 ҷамоати Ёва афзуд ки барои табобати бемориҳои мавсимӣ дар беморхона 20 кат ҷудо карда шудааст ва дорои шароити хуби табобатӣ мебошад. 6 катмо барои нуқтаи обнӯшонӣ даҳонӣ он бемороне ки рӯзона омада 6 соат 8 соат шида ҳамон табобатшон гирифта мераванд ва мондаги 14 кат ба бемориҳои мавсимӣ мувофиқ карда шудааст. Перепрерушизатсия мегӯяд. Фақат бемории дарунравия қабул мекунем ва ҳамасола аз ҳамин миқёси ноҳия баъзе вақт аз шаҳрам омада моба муроҷиат карда табобат гирифта меравад. бемороне ки ҳолаташон вазин ҳастанд, мо ба шӯъбаи эҳё ҳаст 6 кат дар онҷо бистарӣ мекунем. он бемороне ки мисол ҳолаташон мӯътадил миёна ҳастанд дар шӯъбаи кӯдакона ки мисол ҳамон мувофиқаткунандагӣ дар моҳҳои аз май то октябр фақат бемории дарунравиро қабул мекунем. дар муқоиса ба моҳи июни соли гузашта муроҷиат ба беморхона дар соли равон кам шудааст. дар як моҳи соли гузашта зиёда аз 40 нафар бо нишонаҳои бемории дарунравӣ бистарӣ шуда бошанд. ин нишондиҳанда дар як моҳи соли ҷорӣ 20 ададро ташкил медиҳад. яъне гирифторони ин беморӣ нисбат ба 30 рӯзи моҳи июни соли 2019 50% кам шудааст. омили поён рафтани гирифторони бемории мавсимиро Неъматулло Нуруллоев чунин шарҳ дод. ин сабабҳо ҳамин ки мисол мумкин вобаста бошад ба бемории ҳамин навъи ковид ки одамҳо бисёр дар хона нишастанд ва ба кӯдаконашон нигоҳгарӣ истодаанд. дуюм ин ки мисол боғчаҳо кор накарда истодаанд, мактабҳо кор накарда истодаанд, ки мисол якта бемор касал шуда якта чиза ба якдигар нагузарондааст. ё мисол тобистони имсола чӣ кар ки мебинем на он қадар гарм. баҳри пешгирии беморӣ бояд ба қоидаҳои гигиене риоя намуд. духтури беморхонаи рақами 2 ҷамоати Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар муқоиса нисбат ба кӯдакони шаҳру деҳот ки дар 2 шароит зиндагӣ мекунанд андешаронӣ намуда гуфт ки сабаби кам гирифтор шудани кӯдакони деҳот нисбат ба шаҳр шояд аз баланд будани иммунитети онҳо бошад. дар ҳақиқат мисол аз як тараф гаптон дуруст аст, лекин дар бемории мавсимии дарунравӣ қариб ки фарқият нест байни саҳрою қишлоқу шаҳр.
چونکه اون مادرانی که مثال همین گیگینی شخصیه یا خودی همون فهمانده میتونن برای بچه هاشون اگر فهمانده توانانو رعایت کنن نمیشود. صحرا به من خیر، شهر به من خیر. نسبتی بچه های مثال شهر ایمونیتیتی و بچه های و صحرا پرقوت‌تر، چون که بسیار فعال آنها دو خیز میکنن، گفت شما بازی میکنن، دو خیز میکنن، همین چیز به فرقیت میکنن. لیکن در بیماری درونروی اونقدر این عامل رولی اساسی نمیبازد. بیماری دیاره دو نمود می شود: نمود سیرویتی و غیر سیرویتی. نعمتالله نوراللهیف دختر بیمارخانه رقم 2 جماعت یووک گفت که تبابت نمودن نوع سیرویتی بیماری موسمی دشوار بوده، آن از 3 تا 7 روز طول می کشد. مدیر شعبه امراض کودکانه بیمارخانه رقم 2 جماعت یووک افزود که هنگام مشاهده نشانه های بیماری در کودکان در حال به طبیب اولیوی یا مرکز سالمگردانی نزدیک خود مراجعت نمایند. نشانه های بیماری تصفیه بلند، گریه خشک، بی آبشوی بدن در کودکان تا 2 ساله می باشد. تبابت خودسرانه عاقبت ناخوش داشته، آرزه های آن سبب پیدایش دیگر نمود بیماری ها می گردد. گزارش سید مختار سید انور، فیض الله خان عابدوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.